Записам. Айдан дар дар омадем. Короче, як калидори дан дар шай. Дар омадем. Ина якм ҳуҷра шай. Дарош полни оригинал ай. Қолин пачка ай. Пардо пачка ай. Ремонт полни нав кадаги ай. Ина ҳама чизаш аст. Симои антена ҳама чиш гузарондаги ай. Абоёшам ҳамаш қиматҳои ҳамун зуру ай. Ай хонаш биромадем. Дигари хонаш дар омадем. Инаи хонаш ина ишам ҳам хел полни ина қоидави ремонт кадаги 100% ина. Трезош якм сорт ай. Красный дог. Пардои пачка задаги ай. Далше мерем хонаи зали дитагаш. Инаи хонаи зали дитагаш ай. Ина. Марҳамат тамошо кунед. Ина телевизорош, ҷои телевизор, ина дарош. Дарош ҳамаш яхела ай. По вкуси ҳам чизаш кадаги ай. Иҷошам полни трезои дуб задаги ай. Сирхо. Инаи креслава, қолина. Ина потолок иҷаш, ина люстраш. Ё ҳамаш местам. Ина. И залшай. Далше мерем. Биромадем калидорда. Ҳами дари берун, айсини дурун, ҳами кадаги ай. Айсини дуруни хона ҳамаи даро яхелаан. Ина и дари комната ай. Ина дари падез ай. Дизайнаш яхела кадаги ай. Канзанер пачка вали кор фармондаги нест ай. Далше мерем сини баня. Анака душуш полни на стирани машинка, на раковинаш, дим этаж ай. Овуш тирвори ай. Ина вана пачка ай вали. Ина. Тони плитка, то шогунаш, ҳама чиёш, ина то витишкаш, ҳамаш қоидави кадаги ай. То кафелош. Дарошам ранги дарои ҳамҷа. Далше мерем баня кушод кадаги ай. Сабаби ай тарафи сини хонат калон кадаги ай. Барои ина стиралка ҳама чи ҷобаҷо шидаги ай. Инаи шоҷатхонаш ай. Ишам ина тамошо кунед. Термиксои оригинал. Далше мерем инҷаш ҷои шиштанаш ай. Ина потолокаш полни дизайнерои хеле чиз хати кадаги ай. Ина стол чизош уголокош ай. Ина кухни гарнитуроша исусонша ина. Ина холодильникшам пачка вали кор фармондаги нест ай. Ина. Баъд далше иҷада да балкон чӣ кадагиам? Ҷои шиштанаша отдельни кадагиам. Хона сари раҳ дай. Ҷош бо кафел задаги ай. Хона дар сари раҳи калон ҷойгир ай. Ина ҳаминҷа бо метавонам ки беруна нишон битам. Ина раҳи калон. Сари раҳи калон дай. Мактаб, садик ҳама чӣ дар пеш хона дора.